дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон бахусус дар ноҳияи ба номи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ баҳри дар амал татбиқ намудани барномаи миллии рушди иҷтимоии ҷавонон дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2026, барномаи давлатии тарбияи ватандӯстӣ ва таҳкими ҳуввияти миллии ҷавонони Тоҷикистон, инчунин барномаи рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бо саъю кӯшишҳои кормандони соҳа ва дастгириҳои ҳамешагии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия корҳои созандаву назаррас анҷом дода истоданд. бо мақсади ҷалби сокинон ба варзиш ва солимӣ ҳамарӯза мардум ба таври васеъ ба мусобиқаҳои варзишӣ ҷалб гардида, натиҷаи дастовардҳои варзишгарони касбӣ низ дар чорабиниҳои варзишии ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ афзун гардида истодаанд. дар ин ноҳияи наздимарзӣ ба рушду нумӯи варзиш ва ҷалби васеъи сокинон ба солимгардонӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида, наврасону ҷавонон ва ҳам калонсолон дар муассисаи давлатии мактаби варзишии ноҳия аз рӯи 12 намуди варзиши миллӣ, олимпӣ ва ғайриолимпӣ ба машқу тамринҳо ҷалб карда шудаанд. тавре ҳамагон огоҳ ҳастем, яке аз мақсадҳои асосии муассисаҳои давлатии мактаби варзишӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ин пеш аз ҳама тарғиби варзиш ва тарзи ҳаёти солим дар байни сокинони кишвар унвон гардида, дар ҳамин баробар онҳо ба тайёр намудани варзишгарони касбӣ низ аҳамияти махсус зоҳир менамоянд. дар мактаби варзиши ноҳияи Ҳамадонӣ аз рӯи 12 намуди варзиш кору фаъолият дорад, 33 мураббӣ кору фаъолият дорад ва 65 гурӯҳ зиёда 1050 нафар варзишгар машқу тамрин доранд. аз инҳо зиёда аз 70 нафарон духтарон мебошад. дар ноҳияи Ҳамадонӣ варзиши мо бисёртар куштини тарзи зудо, шоҳмошотка, теквандо, чавгонбозӣ, футбол ин намудҳо бештар рушд кардааст, ки дар навбаки мусобиқаи ҷумҳуриявӣ аз намуди чавгонбозӣ байни духтарон шуд. варзишгарони мактаби варзиши ноҳияи мо сазовори ҷои якум гашта омаданд. муассисаи давлатии мактаби варзишии ноҳияи ба номи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ дар соли 2025 аллакай ба дастовардҳои назаррас ноил гардида, ҳамасола дар вилояти Хатлон яке аз беҳтарин муассисаҳои тайёрии варзишӣ шинохта мешавад. бояд иброз намоем, ки муваффақияти варзишгарони ноҳия дар соли ҷорӣ асосан аз намудҳои варзиши ахливу зеҳнӣ аз ҷумла шашкаву шоҳмот, чавгонбозӣ, куштини миллӣ, куштингирӣ, куштини ҷудо, намуди олимпии теквандо, тенниси рӯи миз, футболи кӯдакона ва дигар намуди варзиш ба даст омадааст. дар ин миён куштини ҷудо яке аз намудҳои дӯстдоштаи варзиши олимпӣ миёни насли наврас ба ҳисоб рафта, шумораи зиёди наврасон дар ин риштаи варзиш дар ноҳияи Ҳамадонӣ машқу тамрин менамоянд. дар доираи истиқбол аз ҷашни 35-умин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи ба номи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ мусобиқаи кушоди ноҳиявӣ оид ба куштини ҷудо баргузор гардид, ки ин мусобиқа бо иштироки дастпарварони мактаби варзишии ноҳия ташкилу роҳандозӣ карда шуд. мусобиқаи мазкур дар майдончаи варзишии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 38 деҳоти киштиҳо аз ҷамъияти деҳоти панҷруди ноҳияи ба номи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ байни наврасони солҳои таваллуди 2010 то 2014 баргузор гардид. муассисаи давлатии мактаби варзишӣ 12 намуди варзиш фаъолият мекунад. яке аз намудҳои беҳтарин намудҳои мо куштини тарзи дзюдо мебошад. дар куштини дзюдо 7 мураббӣ фаъолият мекунад. муаллимоти соҳибкасбанд, дараҷаҳои варзишӣ доранд. гурӯҳҳои мактаби варзишии мо дар ҳамаи 8 ҷамъиятҳои ҳамин ноҳия фаъолият мекунанд. мо мунтазам мусобиқаҳоро ва ин намуд баргузор мегардонем ва дастовардҳои мо дар мусобиқаҳои вилоятии ҷумҳуриявӣ бисёр хуб мебошад. имрӯз бо ташаббус ва дастгирии бевоситаи ҷаноби олии муҳтарам эмоми раҳмон дар тамоми гӯшаву канори ҷумҳурӣ ҳамон майдончаҳои варзишӣ ба истифода дошта истодаанд, ки дар заминаи ҳамин майдончаҳои варзишӣ мусобиқаҳои варзишӣ
гузаштаи суд баробари ворид шудани дастаҳои иштирокчӣ ва садо додани суруди миллии тоҷикистон парчами давлатӣ баланд бардошта шуд ва аз оғози ин мусобиқоти пуршукӯҳ дарак медод. Бинобар иттилои масъулини муассисаи давлатии мактаби варзишии ноҳия тибқи нақшаи таррезишудаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар якҷоягӣ бо бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи ҳамадонӣ, мусобиқаи мазкур асосан ба шарофати ғолибияти дастпарвари муассиса ҷоизадори мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ Муҳаммадҷон Зиёев бори нахуст ташкилу роҳандозӣ гардид. дар ин давоми 2025 намояндагони мо дастпаравонони гӯштини зиёдои мо дар мусобиқаҳои ноҳиявӣ ҷумҳуриявӣ дастболо шуда роҳхат ба мусобиқаҳои байналмилалӣ гирифтанд. аз он ҷумла як дастпарвари мактаби мо Зиёев Муҳаммад дар мусобиқаи байналмилалӣ байни наврасон сазовори ҷои якум гашта ба хотири маъруфии ин варзишгари наврас мо мусобиқаи кушоди мактаби варзишӣ оид ба гӯштини зиёдо байни наврасон гузаронида истодем ки ин яъне рӯҳбаланд намудани варзишгарони навраси ноҳия дар мусобиқаҳои оянда чӣ хел ки ин баромад кард барои мо як намуна мешавад барои наврасон ин як такон мешавад ки ҳар як кадоми дучанд бо меҳнат мекард дучанд дар ҳамин мусобиқаҳо иштирок карда ба монанди ҳамин Зиёев Муҳаммад бояд номбардори ноҳияву вилояти ҷумҳурии худмон бошанд. иттилоъ дода шуд ки Муҳаммадҷон Зиёев тавонистааст дар нахустин мусобиқаи худ берун аз кишвар дар давлати Ӯзбекистон дар ин риштаи варзиш миёни наврасон сазовори ҷойи сеюм ва дар соли ҷорӣ бошад дар шаҳри Алматои ҷумҳурии Қазоқистон сазовори нишони тилло миёни наврасон гардида ба ифтихораш парчами давлатӣ баланд ва суруди миллии Тоҷикистон садо дода шуд. мусобиқаи мазкур дар ростои иду ҷашнҳои таърихӣ баргузор шуда варзишгарони наврасро аз ҷамъияту деҳоти ноҳияи ҳамадонӣ ба ҳам овард. иттилоъ дода шуд ки намуди гӯштини ҷудо яке аз намудҳои варзиши дӯстдоштаи кӯдакону наврасони ноҳия ба ҳисоб рафта шумораи зиёди ин қишри ҷомеа ба ин гуна чорабиниҳо ҳамеша ҷалб карда мешаванд. гуфтан ба ҳам маврид аст ки дар ин гуна мусобиқаҳои варзишӣ дар навбати аввал наврасони вазнашон поёнӣ байни ҳам рақобат мекунанд ва дар ҷанбаст беҳтарин варзишгарон ба даври ниҳоӣ роҳ ёфта барои ба даст овардани мақомҳои ифтихорӣ талош меварзанд. рушду нумӯи гӯштини ҷудо дар ноҳияи ҳамадонӣ ба таври назаррас аён мегардад, зеро дар ин ноҳия паҳлавонони зиёд ба воя расида ҳамчун дастпарвари мактаби варзишӣ дар мусобиқаҳои дохил ва хориҷи мамлакат шарафи варзиши ҷумҳуриро ҳамеша баланд мебардоранд. мусобиқаҳо яъне ки гӯштини миллӣ яъне гӯштини зиёдое ки ҳозир рафтаистад шумо шоҳиди он ҳастед ниҳоят тараққӣ карда гияд дар ноҳияи мо усулҳои нав чизҳои наве ки баромаданд мураббиёи мо дар семинарҳои ҷумҳуриявӣ иштирок намуда ин қоидаҳои нави инро ба шогирдон омӯхтанд. шогирдон ҳозир хело пешрафта шудагӣ ба қонуну қоидаҳои нави гӯштини зиёдо шиносанд. ҳамиҷа шумо шоҳиди он ҳастед ки инҳо ҳамин мусобиқаро ҳамчун мусобиқаҳои байналмилалӣ барои ҷумҳуриявӣ вори ҳамин хел тоза гузаронида истодаанд. мусобиқаи гӯштини ҷудоро бошад доварони дараҷаи ҷумҳуриявӣ ки дар ҳудуди ноҳия кору фаъолият мекунанд ҳакамӣ карда мақсад доранд ки аз миёни ин варзишгарон беҳтарин чеҳраҳоро ба мусобиқаҳои минтақавиву ҷумҳуриявӣ омода кунанд. чӣ хеле ки гуфтем мусобиқа бо tashabbusi мактаби варзишии ноҳия ва сарпарастон ҳам мусобиқаҳо гузаронда шуда истодааст ки мусобиқа ба шарафи ғалабаи иштирокчии мусобиқаҳои байналмилалӣ Зиёев Муҳаммад гузаронда мешавад. албатта ин мусобиқаи чӣ гуфтем барои мукаммал гардондани маҳорати гӯштингирӣ ҳамин наврасон мусоидат мекунанд ки ва таҷриба мегиранд ва мо мунтазам кӯшиш мекунем мураббиёни вазифадор мекунем ки бо бисёртар ба ҳамин шогирдоне ки маҳорати хуб доранд
ана кор кунанд онҳоро ба мусобиқаҳои болоӣ ана минтақаи ҷумҳуриявӣ тайёр кунанд омода созанд. маврид ба ёдоварист ки дар ҳудуди деҳоти киштиҳо ҷамъияти деҳоти панҷруд як қатор толору майдончаҳои варзишӣ фаъолият дошта, пайваста аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ аз ҷумла футбол, волейбол, куштини миллӣ ва дигар намуди варзиш ташкилу баргузор шуда, дар ҳар як намуди варзиш шумораи зиёди кӯдакону наврасон ва дастпарварони мактаби варзишии ноҳия ҷалб мешаванд. ғолибони ин мусобиқа дар даври дуюм байни ҷамоатҳои ноҳия гузаронда мешавад ва дар ҳолати дар мусобиқаҳои минтақавӣ ҷой гирифтан ё рохат мегиранд ба мусобиқаҳои даври ҷумҳуриявӣ. усмон зиёев яке аз варзишгарони навраси деҳоти мазкур дар вазни худ тавонист ки се рақибашро мағлуб намуда ба даври финалӣ роҳ ёбад. ӯ орзу дорад ки дар оянда машқу тамринҳои худро дучанд намуда ва мисли парчамбардорони кишвар муаррифгари давлату миллати хеш бошанд. من 3 سال شده است که در جودو مشق کنم و نام معلم من میساکو اعظم باشد و من در این مسابقه 3 کس را غالب شدم و به فینال برآمدم و من میخواهم که در آینده پرچم تاجیکستان را بلند بردارم. دو حریف خود را با یوپون غلطاندم و یکیش را از سکان قپیدم. من از جودوکاران تاجیک امامعلی مثل امامعلی نورعلی میخواهم پرچم تاجیکستان را بلند بردارم. ضمنан дар ин мусобиқа дар навбати аввал наврасони вазнашон поёнӣ бо ҳам рақобат карданд ва дар ҷанбаст беҳтарин варзишгарон ба даври ниҳоӣ роҳ ёфта барои ба даст овардани мақомҳои ифтихорӣ талош варзиданд. худи муҳаммадҷон зиёев ҷоизадори мусобиқаҳои байналмилалӣ миёни наврасон дар ин мусобиқа ширкат варзида маҳорату малакаи баланди варзишии худро миёни дигар ҳамсолон нишон дод. айни замон муҳаммадҷон зиёев дар шаҳри душанбе машқу тамрин мекунад ва иштирокаш дар мусобиқаҳои болоӣ аллакай маҳорату малакаи варзишиашро баланд бардошта ӯ дар ин мусобиқа ҳамаи рақибонро аз садди роҳи худ дур намуд ва ғолиби вазни хеш гардид. حاضر در ناحیه همدانی بین دهه به دهه جای اول را اشغال نمودم. من طول 5 سال هست که من در شهر دوشنبه در معلم اعظم میساکوف تمرین کرده ایستادم. در آینده کوشش بکنم مثل امامعلی نورعلی، سامان محمدبکوف، محیدین اسداللهیف، تیمور رحیموف پرچم تاجیکستان را بلند بردارم. мутахассисони соҳа бар он назаранд ки дар оянда муҳаммадҷон зиёев яке аз варзишгарони муваффақу номовари варзиши тоҷик дар арсаи байналмилалӣ мешавад, зеро таваҷҷӯҳи волидайн барои рушду густариши маҳорату малакаи ин варзишгари наврас назаррас буда пайваста барои беҳтару хубтар роҳандозӣ намудани машқу тамринҳояш ҳамарӯза талош меварзанд. маҳорату малакаи баланди варзиши муҳаммадҷон зиёевро ба инобат гирифта таи чанд сол боз ӯ дар шаҳри душанбе ба машқу тамринҳо фаро гирифта шудааст то дар пойтахти кишвар боз ҳам маҳорату малакаи худро баланд бардорад. дастпарвари навраси мо зиёев муҳаммад
ин яке аз чеҳраҳои нав баромадааст. шумо шоҳиди он шудест ки дар ҳамин гӯштин ҳозир чӣ хел баромад мекунад ҳарифҳои худро бо як усулҳои нав, як усулҳои зебо мағлуб намуда сазовори кафгубиҳои ҳамин тамошобинон мешаванд. аз он ҷумла мо умеди калон дорем ки минбаъд дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ширкат варзида хоб нуфузу обрӯи тоҷикистонро дар байни давлатҳои ҷаҳон баланд мебарда ва байрақи тоҷикистонро дар нуфузи ҷумҳурӣ ҷаҳон баланд мебардорад. мо хеле боварӣ дорем. дар маҷмӯъ гуфтан мумкин аст ки айни замон ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон кумита ва федератсияҳои дахлдор баҳри рушди гӯштини ҷудо дар тоҷикистон саъю кӯшишҳои зиёд намуда истоданд. аз ин рӯ варзишгарони тоҷик аллакай дар арсаи ҷаҳонӣ бо як маҳорату малакаи баланди варзишӣ номи кишвари моро дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ, осиёӣ ва ҳам олимпӣ ҳамеша вирди забонҳо гардонида истоданд. бо кӯмаку дастгириҳои президенти тоза интихобшудаи гӯштини дзюдо исмоили мамазоир гӯштини мо дар ҷаҳон пеш рафтааст. яъне ки дастпаравонони гӯштини дзюдои тоҷикистон дар мусобиқаҳои байналмилалӣ берун аз ҷумҳурӣ баромад намуда нуфузи ҷумҳурии тоҷикистонро дар тамоми ҷаҳон паҳн намуданд. ҳамин тариқ дар фарҷоми мусобиқа ғолибон ва ҷоизадорони вазнҳои гуногун дар маҷмӯъ аз рӯи 6 вазн муайян гардида аз ҷониби масъулони муассисаи давлатии мактаби варзишӣ ва бахши корбоҷавонон ва варзиши ноҳия бо нишону сипоснома ва тӯҳфаҳои таъсиснамудаи пулӣ ва молии сарпарастони мусобиқа аз ҳисоби шахсони варзишдӯсти деҳоти киштиҳо аз ҷамъияти деҳоти панҷруди ноҳияи ба номи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ қадршиносӣ карда шуданд.